Ифтитоҳи расмии сарҳади давлатӣ байни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Қирғизистон, воқеъ дар шаҳри Исфараи вилояти Суғд ва ноҳияи Ботканти вилояти Ботканд, аз ҷумлаи рӯйдодҳоест, ки боиси рӯҳбаландӣ ва хушҳолии халқҳои тоҷику қирғиз гардид ва ин падидаи нек дар рушду густариши муносибатҳои дуҷониба нақши муҳиму калидӣ дошта, дар саҳифаҳои таърихи навини давлатдории ду кишвари ба ҳам дӯсту ҳамсоя абадан бо ҳарфҳои заррин сабт хоҳад шуд. Рӯзи фараҳу шодӣ, ҷониби ҳамдигар боз намудани оғӯши дӯстӣ дар арафаи ҷашни ҷаҳонии Наврӯзи оламафрӯз дар сарҳади давлатии Тоҷикистону Қирғизистон. Ин рӯйдоди муҳими таърихӣ, ки дар доираи сафари давлатии Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Ҷумҳурии Қирғизистон ба вуқӯъ пайваст, ба рушду густариши минбаъдаи муносибатҳои сиёсӣ ва иқтисодию иҷтимоии ду давлати ҳамсоя заминаи воқеӣ мегузорад. Шаҳрвандони ҳарду кишвар бо шукргузорӣ аз фазои сулҳу субот, ташаббусҳои неку созанда ва амалкарди дурандешонаи сиёсии Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва Президенти Ҷумҳурии Қирғизистон муҳтарам Садир Жапаров ба вуқӯъ омадани рӯйдоди таърихӣ, ифтитоҳи расмии гузаргоҳи сарҳадиро ба ҳамдигар табрику муборакбод мегуфтанд. Имрӯз мо дӯстҳои худомоя аз тарафи давлати Қирғизистон дида боз хурсанд шудем, барои он ки халқи мо аз қадиму лайём дӯстигарӣ доштанд, ба якдигар рафту омад мекарданд, ҳама анъанаҳои миллия қати якҷоя ҷашн мегирифтанд, рафту омади бисёре доштем. Шарофати ана ҳамин сиёсати имрӯза давлати соҳибистиқлоли кишвари азизамон ин дӯстиҳо боз барқарор шуданд. Мо дӯстҳои деринаи худро боз имрӯз аллакай дидем. Хурсандии онҳо ҳам ана канор надорад. Албатта, ин сулҳа файзу баракаташ зиёд аст. Сулҳа файзу баракаташ ба тамоми мардуми ҳам Тоҷикистон ва ҳам Қирғизистон албатта мерасад. Ассалому алайкум, ҳурматли қирғиз элим, тоҷик элим! Ман пештар дар Тоҷикистон зиндагӣ мекардам. Чанд сол аст, ки дар Қирғизистон умр ба сар мебарам. Ман имрӯз бисёр хурсандам, ки сарҳад боз кушода шуд ва мо имкон пайдо кардем, ки ба дидори ҳамдигар бирасем. Ман аз дидори дӯстони тоҷик хеле ва хеле шодам. Гумон мекунам, ки муносибатҳои мо дар оянда боз ҳам ривоҷ хоҳанд ёфт. Ман аз фурсати бисёр муносиб истифода бурда, ба сарварони ду давлати ҳамсоя изҳори сипос мекунам, ба онҳо барори кор хоҳонам. Дар тантанаҳои ифтитоҳи расмии сарҳади байни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Қирғизистон баробари роҳбарони вилоятҳову шаҳру ноҳияҳои ҳамсарҳади ҳарду кишвар, ҳамчунин аз ҳарду ҷониб ҳазорҳо нафар сокинон ҷамъ омаданд, ки пайке аз хурсандӣ ва устувории дӯстиву бародарӣ дошт. Таъкид гардид, ки дӯстӣ сарҳад надорад ва изҳори умед карда шуд, ки дар оянда байни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Қирғизистон муносибатҳо дар ҳама самту соҳаҳо аз ин ҳам бештар ривоҷу равнақи тоза меёбанд. Сокинони шаҳру ноҳияҳои наздисарҳадии Тоҷикистону Қирғизистон ин рӯйдоди фараҳбахшу таърихиро дербоз интизор буданд. Дӯстӣ ин як неъмати бебаҳост ва ҳамин сулҳу оромӣ, дӯстӣ ҳаст, ки кишварҳо тараққӣ мекунанд, обод мегарданд, мардум осоишта зиндагонӣ мекунанд ва дар ҳама хонадон тӯю сур ба назар мерасад. Ва инро сарварони ду давлат дарк намуда, имрӯз дар замири ҳар як мардуми дӯсту ҳамсарҳад як тухми дӯстию бародариро коштанд, ки ин боиси сарбаландию хурсандии ҳар яки мо аст. Ва имрӯз марзҳо кушода мешаванд, мардум хурсанд аст. Имрӯз дар фазои тантанавӣ. Мардум хурсандӣ мекунанд ва ин як неъмати бебаҳое аст, ки мардум муштоқ буданд. Барои мо, сокинони назди марзӣ, имрӯз як рӯзи хотирмон аст. Мо боз имкон ёфтем, ки ба дидори ҳам бирасем. Сарҳади давлатӣ кушода шуд. Ин бо сиёсати бобарори президентҳои ду кишвар, Тоҷикистону Қирғизистон, амалӣ гардид. Мо минбаъд рафтуомад мекунем ва дӯстиро поянда нигоҳ медорем. Ифтитоҳи расмии сарҳади давлатӣ рафтуомади шаҳрвандони ҳарду ҷумҳуриро ба таври назаррас осон менамояд ва дар натиҷа барои наздикшавӣ ва якдигарфаҳмӣ хизмат хоҳад кард. Дар маҷмӯъ, он барои рушду минбаъдаи муносибатҳои Тоҷикистону Қирғизистон шароити мусоид фароҳам меорад. Шаҳрвандони Тоҷикистону Қирғизистон кушода шудани сарҳадро рӯйдоди таърихӣ унвон мекунанд ва мегӯянд, ин таҳаввулот, ки бо иродаи сиёсии сарони ду давлат ба амал омад, пеш аз ҳама ба манфиати ҳарду кишвар мебошад. Зинда бодо шӯҳрати ҳамсоягӣ, зинда бодо шӯҳрати ҳамсоягӣ, кам мабодо давлати ҳамсоягӣ, кам мабодо давлати ҳамсоягӣ, зинда бодо шӯҳрати ҳамсоягӣ, зинда бодо давлати ҳамсоягӣ. Воқеан ҳам, Наврӯз рамзи покӣ, рамзи озодагӣ, рамзи меҳру муҳаббат аст. Имрӯз мардумони кишварҳои Тоҷикистону Қирғизистон бисёр ҳам хушбахт ва сарфароз аз он ҳастанд, ки сарҳад байни ин ду давлат кушода гашт. Аз пештар мардуми тоҷику қирғиз бо ҳам робитаи дӯстӣ доштанд, робитаи хешутаборӣ доштанд ва имрӯз аз кушодашавии сарҳад онҳо хеле хушбахт ва сарфароз ҳастанд ва онҳо минбаъд метавонанд робитаи хешро бо ҳамдигар бо як меҳру муҳаббат ва самимият идома диҳанд. Ин албатта аз сиёсати сулҳпарваронаву хиратмандонаи сарони ду давлат шабоҳат медиҳад. Маҳз дар иди Наврӯзи байналмилал кушода шудани сарҳад бисёр ҳам фоли нек аст, гувоҳӣ аз он медиҳад, ки байни ин ду миллат меҳру муҳаббат, хешутабориву дӯстӣ то абад поянда мегардад. Боз шудани сарҳадҳои байни ду давлат аз сиёсати хиратмандонаи сарони ҳар ду давлат, пеш аз ҳама ташаббуси наҷиби пешвои миллатамон, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва сарвари давлати дӯсту ҳамсояи мо, Қирғизистон, ба вуқӯъ пайваст. Мо итминон дорем, ки ин лаҳзаҳое, ки имрӯз оғоз шуд, анҷом ҳеҷ гоҳ анҷом намепазирад ва дӯстию ҳамсоядории нек то абад байни мо ҷовидон мемонад. Ин рӯйдоди муҳим, ки дар арафаи ҷашни байналмилалии Наврӯз ба амал омад, дар гузаргоҳи сарҳади давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон, Гулистони шаҳри Исфара ва ҳам дар гузаргоҳи сарҳади давлатии Ҷумҳурии Қирғизистон, Қизилбели ноҳияи Ботканд, намоиши молу маҳсулоти саноатӣ, кишоварзӣ, ҳунарҳои мардумӣ, мусобиқаҳои гуногуни варзишӣ ва барномаҳои мукаммали консертӣ дар сатҳи баланд баргузор гардид. Намояндагони ҳарду давлат аз намоишгоҳ боздид намуда, вобаста ба таҳкими минбаъдаи ҳамкорӣ дар соҳаҳои тиҷорат, иқтисод, сармоягузорӣ, молия, нақлиёт ва транзит, кишоварзӣ, обу энергетика, гумрук, сайёҳӣ, маориф, илм, тандурустӣ ва фарҳанг табодули афкор сурат гирифт. Ба муносибати ифтитоҳи расмии сарҳади давлатии байни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Қирғизистон ва ҷашни байналмилалии Наврӯз, сокинони 12 ҷамоати шаҳраку деҳоти Исфара бо оростани хони идона, ба намоиш гузоштани таомҳои миллӣ, пешкаш кардани дастранҷи ҳунармандони чирадаст ва ташкили бозиҳои варзишӣ ин маконро ба базмгоҳи ҳақиқӣ табдил доданд. Ҳама шоду хурсанд. Таъкид гардид, ки муносибатҳои дӯстии мардумони мо аз қаъри таърих реша мегирад ва он бояд бо талошу ташаббусҳои муштараки халқҳо то абад поянда бимонад. Боз як ҳодисаи муҳими таърихӣ ба вуқӯъ пайваст. Он албатта дар саҳифаи таърихӣ бо ҳарфҳои зарин сабт мегардад. Ин лаҳзаҳоро мо, мардуми назди сарҳадӣ, дербоз интизор будем, зеро мардуми қирғизу тоҷик ҳамсоягии неку самимона доштанд. Чорабинии имрӯза моро водор месозад, ки занҷираи бародарию баробариро бо муҳаббату садоқат ба ҳамдигар, ба давлату миллат Боз ҳам мустаҳкамтар намоем. We are very happy because the Navruz Day is coming. Сегодня в наши двери пришел праздник Навруз. Я, как международный учитель, приглашаю всех туристов, всех учителей в прекрасную страну Таджикистан. Навруз приходит один раз в году, и он всегда останется в нашей памяти. Я очень сильно благодарен президенту Республики Таджикистан за тот труд, который он сделал, за открытие границ и мира, и национального единства в прекраснейшей республике Таджикистан. Аҳли фарҳангу санъати Тоҷикистону Қирғизистон барномаи бошукӯҳу пурмуҳтавои фарогири муштаракоти таърихиву фарҳангӣ, анъанаҳои деринаи ҳусни ҳамҷаворӣ ва равобити некро дар барномаҳои худ ба таври шоиста тараннум ва пешниҳоди иштирокдорони чорабинӣ карданд. Барномаҳои рангини консертӣ дар ҳарду ҷониб хеле дилписанду фараҳбахш доир гардид ва шаҳрвандони Тоҷикистону Қирғизистон, ки дар маросими кушодашавии расмии сарҳади давлатӣ иштирок доштанд, ба ҳунару истеъдоди аҳли фарҳангу санъат баҳои баланд доданд. Абдуваҳоби Абдусаттор, Илёс Бобоҷон, Тоҷикистон, Қирғизистон, Ахбор.